Ассалому алейкум, бародарон. Марҳамат. Opel Astra Caravan срочно фурӯшӣ. Беҳад кузовш тоза. Моторш 1.6 инжектор. Моторша мебардорем, мебинед. Ина состояние моторш бародарон. Аккумуляторшам пачка нав мондагӣ. Моторшам тоза, маслахор паслахор нест. Оценкаи пеш. Мошин задагӣ падагӣ надора, ягон ҷош. Кузовш беҳад тоза. Ина баллончошам состоянишон тоза. Ҳар чораш. 1 сола ҳуҷҷат утилизатсиям дорам. Мошин синимат кардагӣ тайёр. Як номерш мегирӣ, тамом. Фақат ҳайш мекунӣ. Ина состояниш дар электропакет, мултирул ду тарафа, кондиционердор, механик. Ина бародарон, мошин беҳад тозаи кузовш. Ина состояние ақибаш. Потолокшам тоза, сафед. Даридагӣ кандагӣ надорам. Мошин беҳад тозаи бародарон. Ина мошина дар таи навеш 195 гуфтистам. И бародар як нархи соз мега бо муомила меша мега. Ина палатка, сетка ҳамаш шушта. Мошин фарковкам дошта. Шохҳои болошам ҳаст. Шохчош бо хушрӯ мегираша. Ина види ақибаш беҳад хушрӯ. Марҳамат кунед бародарон. Нархи мошина 85 000 мега. Срочно бо муомилаи нағз мекунам. Мошин ягон камбудӣ надора мега. Ҳама камбудиёш кардагия. Марҳамат.